падари Абу Али ибн Сино Абдулло аз тоҷикои Балх, яъне территорияи имрӯзаи Афғонистон, дар замони подшоҳигарии Нӯҳ ибн Мансури Сомонӣ ба Бухоро мебиёд ва Ситорабону ном тоҷик духтараи бухорогиро дӯст медорад ва ҳарду хонадор мешавад ва соли 980 Абу Али ибн Сино дунёба меёбад. Сино баробари табиб буданаш каму беш шеър ҳам менавист. як шеърашро мехоҳам ба диққати шумо ҳавола созам ва баъд аз он як мисол оварда таҳлили ҳамин шеър, яъне мақсади Синоро мегӯям, баъд аз он тарҷумаи Синоро агарчи Абу Али ибн Сино дар асри 10 шеърро навист ва эҷод кард ва зиндагӣ кард, дар асри 20 ба забони русӣ Герман Плисецкий аз забони тоҷикӣ тарҷума карданд ва аз забони тоҷикӣ, яъне аз забони оригинал ба забони ӯзбекӣ